самимитарин салом ба шумо ҳамватанони азиз. чун ҳамешагӣ барномаи нурафкан аст манзури шумо. омадем ба меҳмонии шумо бо домани пур аз меҳру муҳаббат ва шоҳҷоизаҳои филмофарӣ. бале насиба, хеле ҳам пазмон шудем бинандагонро ва инак бозам бо ҳам ҳастем дар барномаи нурафкан ва инак бозам аз дастовардҳо гап мезанем ва инҷо даъват намудем гурӯҳи кории филми Сарбор ва кормандони студияи Симурғро ки ба наздикӣ дар чандин ҷашнвораҳо ба дастовардҳо ноил гардиданд ки дар ин барнома атрофи онҳо хоҳем гуфт. эшонро барои шумо ин лаҳза муаррифӣ мекунем. роҳбари гурӯҳи Симурғ синамо яъне Абдукарим Машрабов, ҳунарпеша ва коргардон Манзарали Шералӣ ҳамзамон инҷо нишастанд. Саодат Сафар ва ҳунарпеша бале ва Некрӯзи Абдуҷалил филмноманавис ва гурӯҳ бояд ёдовар шавем ки гурӯҳи ҷавону яъне пурзавқу пуршур дар ин студияи шумо фаъолият мекунанд ва мо аз шумо ифтихор мекунем ки шумо аллакай яъне аз оғози кору фаъолиятатон соҳиби чунин шоҳҷоизаҳо мегардед. аҳсан ба шумо. Хуш омадед ба барномаи мо. боиси ифтихор аст ки имрӯз насли ҷавон яъне ҳамин парчами синамои миллиро ба даст гирифтанд ва ба дастовардҳо ноил мегарданд. хуб насиба, пеш аз оне ки ба андешаи ман ин аст ки пеш аз оне ки мо суҳбатро бо меҳмонон оғоз намоем, як сужаро як гузоришро пешниҳод менамоем то бинандагон бозам бештар огоҳ бошанд дар бораи филми Сарбор ва огоҳ бошанд ки он дар чандин ҷашнвораҳои байналмилалӣ соҳиби ҷоиза шуд. баъдан суҳбатро оғоз мекунем. бошад, марҳамат. 13-умин фестивали байналмилалии Тошкан марворидҳои роҳи Абрешим аз 27 сентябр то 4 октябри соли равон идома кард. дар ин ҷашнвораи байналмилалӣ даҳо ҳунармандони шинохтаи олам, киношиносон ва синамогарони барҷаста иштирок доштанд. яке аз меҳмонони фахрии кинофестивали мазкур ҳунарманди маъруфи Фаронса Жерар Депардьё буд. хотят, они бы и думали немножко об этом. Вот у тебя браво. синамогарони кишвари мо дар ин ҷашнвораи байналмилалӣ бо филми кӯтоҳи Сарбор истеҳсоли студияи Симурғ синема ки дар коргардонии Манзарали Шералӣ рӯи экрани синамо омадааст иштирок намуданд. боиси фараҳмандист ки дар ин синамо базми байналмилалӣ филми кӯтоҳи Сарбор ҷоизаҳои беҳтарин нақши мардона ва беҳтарин филмро ба даст овард. Manzarali Sherali yuk filmi uchun eng yaxshi film nominatsiyasida g'olib bo'ldi. The award for the best movie of the festival is going to be presented by Gerard Depardieu. ин сеюмин ҷоизаи беҳтарин филм аст ки филми кӯтоҳи Сарбор ба даст меорад. ба ҷуз ин Саодат Сафарова барои иҷрои нақши асосӣ дар филми Сарбор бо ҷоизаи беҳтарин нақши занона қадрдонӣ гардида буд. филми мазкур мавзӯи иҷтимоиро дар бар мегирад. филм то имрӯз 5 ҷоизаро ба даст овардааст ва чандин ҷашнвораҳои дигар низ дар пеш аст ки боварӣ дорем синамогарони мо дар ин ҷашнвораҳо боз ҳам муваффақият ба даст меоранд. иштирок ва соҳиби ҷоиза шудани филмҳои синамогарони кишвари мо дар ҷашнвораҳои бонуфузи байналмилалӣ аз он шаҳодат медиҳад ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи синамо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва филмофарӣ дар мамлакати мо ба тадриҷ ташаккул меёбад. хуб, нахуст соли нахуст ба ҳунарманди хеле машҳур дӯстдоштанӣ ки ҳам дар театр ҳам дар синамо фаъолият дорад, яъне фаъолияти назаррас дорад, Абдукарим Машрабов. хуб, биёед нахуст дар бораи таъсиси ҳамин студия гап занем. студияи Симурғ, яъне идеяи ин чӣ гуна пайдо шуд ва чаро масалан шумо тасмим гирифтед ки ҳамин гуна як студияро таъсис диҳед? яъне дар баробари он ки шумо чӣ дар Тоҷикфилм бошад, чӣ дар театр бошад хеле банд ҳастед, боз тасмим гирифтед ки ҳамин студияро таъсис бидиҳед. яъне агар ин тавр гирем шумо фаъолият доред дар Тоҷикфилм, дар театр. ташаккур барои даъвататон. идеяи таъсис додани студияи Симурғ синамо аслан бигирем, Некрӯзҷон чӣ хеле ки шумо гуфтед сценарнависи ҳамин студияи мо ҳастанд ва ҳамчунин коргардон ҳам ҳаст ки филмам гирифтагиам ҳастанд. асос бигирем идеяи таъсис додани ҳамин гурӯҳ идеяи Некрӯз аст. бачаҳои ҷамъ кардагием ки ҳамашон хоҳиши корӣ доранд ва қувваи кории хубам ҳастанд. Манзарали, Некрӯз, Қандил, Абдукарим ки оператори мо ҳастанд ва худоро шукр ки дар як муддати кӯтоҳ
мо дар ин студия 3 филм гирифтем ва ин ҳамин филме ки охирон Сарбор гирифтем. Дар 3 ҷашнвора иштирок кардам ва 3 та шоҳҷоизаро соҳиб гаштам, ки барои мо як ангезае ҳаст ва бозам моро масъулияти моро зиёд мекунад, ки мо дар болои худамон дар бораи филмҳое ки баъд мегирем кор кунем. Ногуфта намонад, ки дар ин ҷо ҳозир аз ду та ҷашнвора ҳаст. Яктаи дигааш аз Қазоқистон аст, ки дар роҳ ҳаст. Ва барои чӣ дар роҳ ҳаст? Барое ки вай мунтазир аст, ки аз ягон давлат дига ягон ҷоизаи дига мегирем, якҷоя меояд, ҷуфт шуда меояд. Дунё ба умед аст. Хеле хуб. боварӣ дорем, ки албатта ана ҳамин гуна сафи ҷоизаҳо, дипломҳо хеле ҳам зиёд мегардад ва бо ҳамин минвол боз ҳам синамои тоҷик рушд мекунад. Ladies and gentlemen, the best movie, Manzarali Sherali, movie Yuk, Tajikistan. Tojikiston Manzarali Sherali Yuk filmi uchun eng yaxshi film nominatsiyasida g'olib bo'ldi. The award for the best movie of the festival is going to be presented by Gérard Depardieu. G'olibimizga sovrinni taniqli fransuz aktyori Gérard Depardieu topshirmoqdalar. Tabriklaymiz chin dildan, muborak bo'lsin. Congratulations. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Muborak boshlad. Tabriklaymiz, chin dildan tabriklaymiz. Filmi Sarbor, ya'ni ideyash chiguna пайдо шуд ва барои чӣ Сарбор? ва чаро маҳз ҳамин мавзӯъро интихоб кардед? Филм асоси воқеӣ дорад. Ба ҳамин хотир яке аз сабабҳои асосие ки мо ин мавзӯъро гирифтем, филм асоси воқеӣ дорад ва худи ман шоҳиди ин воқеа ҳастам. Дар замони донишҷӯӣ ин воқеа рух дода буд. Мо чанд сол суҳбат мекардем, ина ҳатто байни худмон ин ҳодисаро мегуфтему. Барои мо як таърих буд. Барои мо аз давраи донишҷӯӣ як таърихи зебо буд, ки ҳамавақт мегуфтем. Баъд вақте ки мо соли 2019 филми бачаи обира дар лаби баҳри тоҷик ба навор мегирифтем, ҳамон замон хулоса кардем, ки бояд баъди ҳамин мо бояд ҳамин филмро ба навор гирем. Ба ҳамин хотир ин чиз дар дили мо буд. ма аввал ин ки мехостем якам таҷриба гирем ва баъд имконият надоштем. Вақте ки студияи Симурғ таъсис ёфт, мо ҳамин хел байни мо ҳамин хел вай аҳд аст, ки дар ин студия мо ҳар касе мехоҳад метавонад имрӯз некрӯз бошад коргардон, ма бошум муаллиф, метавонад ма бошум ассистент, акай Абдукарим директор. ҳар замон акай Абдукарим ҳар вақте ки суҳбат мекардем, акай Абдукарим барои ма мегуфт, ки кай филм ба навор мегирӣ, кай мегирӣ. Вақте ки аз Хуҷанд баргаштем, баъд ин қиссара ма вақте хулоса карда будем, ки филм мекунем, баъд ма барошон нақл кардам. ёдум аст, ки дигар дар ҷошон намеистоданд, дигар наметонист шинад. Мегуфт, ки манзар тамом, бояд сар кунем. ва ҳамин сабаб буд, ки мо филма рӯи навор овардем.
мо вақти дарс мисто ташкил кардан суҳбат мекардем ва як чиз аз ҳама муҳим буд ки хоҳиши дилмона мо бирорем. Чизе ки ман мехоҳам, бачаҳо мехоҳанд, Некрӯз мехоҳад, кадом мехоҳад, ин хоҳиши дили моро фарз кардем. Ҳастанд филмҳое ки мо даъват мекунанд, мо кормона мекунем. Ин студия ҳамиқа хубиш дар ин аст ки мо хоҳиши дилмона, чизе ки дар дили мо ҳаст, чизе ки мо мехоҳем, ҳамон чизро мекунем ва асос зиёдтар ҳамин чиз аст. Барои ки бачаҳо ҳамашон хоҳиши корӣ доранд. Лозим шавад агар 24 соат кор мекунанд. Чӣ хеле ки манзар қайд кард, ҳозир режиссёр аст, пага метавонад директор шавад, паги дига метавонад ассистент шавад. Ҳамин хел дига ҳар яктай мо иҷа ягон кас ягон масъулияти вай надорад. Ҳама кадоми чизе ки ҳаст дар кадом филм дастгирӣ мекунад дигар гуна. хуб, инҷо ҳунарманд Саодат Сафарова нишастанд ки албатта яке аз нақшҳои асосиро дар ин филм шумо доштед. бале бояд зикр намоем ки Саодат Сафарова соҳиби ҷоизаи беҳтарин нақши занона гардиданд дар ҷашнвораи бонуфузи Қазоқистон. Дуруст аст? бале. хуб, марҳамат. бахшиш ман чиз пеш аз ҳамин илова мекунам. беҳтарин нақши занона ин аввалин нақши Саодат аст. бале, нақши дебютиаш. бале. ва беҳтарин нақши занона ман дар давраи шӯравӣ ёд надорам, аммо баъд аз вай дар синамо ягон кас нагирифтааст. дар синамо ягон кас ман хоти ёд надорам, шояд хато кунам, аммо ҳеҷ кас дар синамо беҳтарин нақши занона нагирифтааст ва ин беҳтарин нақши занонаро аз хориҷ Саодат овард. ҳоло он ки нахуст нақшаш буд, дуруст? нахуст нақш буд ва он вақте ки дар филм бозӣ карда буд, агар хато накунам донишҷӯ буд. биёд дар бораи он нақл кунем ки вақте шумо фаҳмидед ки соҳиби анҳамин гуна ҷоиза гардидед, чӣ ҳиссиёт шуморо фаро гирифт? якум бор ман дар акаи манзар занг задам, гуфтанд ки филм соҳиби шоҳҷоиза гардид. дуюм бора занг заданд ки Саодат соҳиби беҳтарин нақши занона шудӣ. ман хай боварӣ надоштам. гуфтанд ки фейсбук даро мебинӣ. вақте фейсбук даромадам, бачаҳо пост кардагӣ буданд. ман касеро ки дар зиндагӣ мешинохтам занг задам, гуфтам ки ман хеле чиз гирифтам. ин аввалин кори ман буд дар давраи донишҷӯӣ. акнун баъди ин ҷоизаро гирифтан чӣ фикр доред? бояд фикр мекунед ки ҳар нақше ки мебозед бояд соҳиби ҷоиза шавад ё на? не. яъне ҷоиза муҳим нест, муҳим касбият аст. мехоҳам ки филмҳои нағз ба навор гиранд, хай даъват кунанд. нигоҳи нав ва дар сатҳи касбӣ биёфаранд. сабти филм дар оғӯши табиати зебои диёр сурат гирифта, дар он ҳунармандони бомаҳорат Абдукарим Машрабов, Моҳпайкар Ёрова, Нурулло Абдуллозода, Суҳроб Ҷанҷолов, Умеди Султонзод ва дигарон бо маҳорати баланд нақшофарӣ кардаанд. ҷашнвораҳое ки шумо рафта иштирок кардед, яъне дар якеаш иштирок кардед, зеро дигарҳош онлайн, яъне тариқи интернет буд? маълумот медодед каме? ҷашнвораи Қазоқистон онлайнӣ буд, мо натавонистем ки иштирок кунем. хушбахтона дар ин миён баъд мо рафтем дар Узбекистон даъват шудем. дар он ҷо 20 рӯз будем, аз 18 сентябр то 6 октябр. ва он ҷо боз як филми кӯтоҳи дигар гирифтед. барои чӣ? ягон шарт буд? бале, фестивал вақте ки филми мо интихоб шуд, дар дохили фестивал ҳамин хеле як шарт дошт ки ҳар касе иштирокчии ин фестивал мешавад. дар дохили фестивал як фестивали дигар доштанд ки филм дар 5 рӯз ном дошт. ин конкурс буд. ҳар иштирокчӣ ва мавзӯъро онҳо интихоб мекарданд ва минтақаро. хушбахтона барои мо минтақаи Бухорои Шариф афтид ки мо хеле хурсандем ва дар баробари ба навор гирифтани филм ба орзуҳомонам расидем. хуб, рафтем мо 5 рӯз дар Бухоро филмбардорӣ кардем. муаллифи филмномамон Некрӯзҷон буданд. филм бо номи Ватан. хеле мавзӯи хуб. хуб, мо филм гирифтем, ба онҳо пешниҳод кардем. хеле муваффақам будем. мо ҳатто ин гуна буд ки дар давоми 5 рӯз филм гирифтан барои ҳар касе ки мегуфтӣ бовар намекард. зиёда аз 28 гурӯҳ буд аз тамоми минтақаҳои дунё. баъзеҳошон дар давоми 5 рӯз натавонистанд ки филмро супоранд. хушбахтона мо дарёфт кардем ки дар 5 рӯз тамом карда супурдем филмона. шумо яре дар он ҷо пешакӣ огоҳ будед ки ҳамин гуна як
آزمون دیگر است در داخل فستیوال که در 5 روز باید فیلم گیرید؟ بله، وقتی که فیلم ما قبول شد با ما همین خیلی یک وای اومد. بله. یک مکتوب اومد که همین خیلی شرط دارد این فستیوال. اگر که خواهین موضوع شاهراه ابریشم است. 28 گروه بودن، زیاد از 28 گروه و اونها قریب تمام تکنیکای داده بودن. تکنیکا با گروه ها نمیرسید و حتی ما وقتی که یک عکس فرستادن در بالای کامera عبدالکریم چی ساخته بود؟ یک کاغذ گرفته چسبانده بود برای اون که آفتاب نزنه. یعنی که تو اون درجه مشکل بود که حتی کامراها نمیرسید، بخشش تکنیکای لازمه نمیرسید. و اما وابسته از همین بچه‌ها یک فیلم بسیار خوب ساختند. مشکلی بالای مشکلی بود. همه وقت عبدالکریم اپراتوری میکرد، همزمان وقتی که ما استاپ میگفتیم عبدالکریم هنرمندامون چی میگن درست میگن، چون ما زبان اونها رو نمیفهمیدم. خیلی این چیزا است که عبدالکریم سخت زحمت کشید. هر یک جوان تاجیک، هر یک مرد تاجیک برابر پرشوق و شور بودن با ننگ است. جسارت زیاد دارد مرد تاجیک و میگویند که ایجادکاری اصیل سر سنگ هم که باشد، شرایط هم که نداشته باشد ایجاد میکند. و امروز شما چون جوان هستید باید که هیچ وقت شکایت نکنید. بینید گرچند شما اینقدر عذاب کشیدید ولی ثمره‌اش رو دیدید. بچه ها سیامکای فیلم بخورا تمام شد. یک قرصک برای خودمون. ما میخوام برای تمام مردم بخارا میnnتدارگی خودمون رسانیم. از نام بچه های استودیوی سیمرغ، از نام بچه های تاجیکستان ما خیلی شادیم که در بر ما چنین استودا بودن و خیلی میnnتداریم. ما پیش شما سرخم میکنیم. وقتی شما در جشنواره اشتراک کردید و شما نیز تماشا کردید، دیدید که کار دیگران چگونه است. بیاید درباره همین صحبت کنیم که وقتی کار دیگران رو دیدید شما در تخیل خود یا در نظر خود یا در فکر خود چی گفتید که فیلم ما از فیلم آنها یگان کمبودی ندارد یا زیادتر است یا که بدتر است؟ یعنی همین گونه فکرها بود و علاقه وقتی هنگام تماشای فیلم دیگر خارج کشور، یعنی شما علاقه حس کردید که فیلم ما بهتر است و ما صاحب یگان جایزه میشویم؟ خوب، خیلی سوال خوب است. وقتی که ما رفتیم ما میدونستیم که کجا میرویم، چون اونجا کنکورس بود، اونجا رقابت بود. وقتی میدونی که در برابر تو فرانسه یا گرمانیا از تمام دنیا دولت‌های پیشرفته است. روزهای اول تا زمانی که فیلم ها را ما ندیدیم همه وقت دل آدم یک تپش دارد. تا آخر این بود. تا زمانی که فیلم ها را میدیدیم همون تپش های ما زیاد بود. هر وقتی که هر روز برای ما 4-5 فیلم کنکورسی پیشنهاد میکردن ما تماشا میکردیم. نه تنها ما، حتی همو رهبریت فستیوال، اعضاهای جوری آهسته آهسته مناسبت و یا تغییر یافت و از همین چیز ما حس کردیم که خوب فیلم ما فرق میکنه و ما همیشه یک کار دیگه میکردیم. قطعی عبدالکریم بچه ها همه گروه شوخی میکردن بین خودشون و خوشی زیاد میکردن. ما همیشه همین بود فکرمون، انالیز میکردیم که آیا اینو از ما چی فرق دارن، آیا ما چند قدر وای داریم، تجربه ما چند قدر است. همه وقت انالیز میکردیم برای خودمون. بعد وقتی که فیلم را دیدیم خوب یگانه چیزی که ما حس کردم آنها از جهت تکنیک خیلی خوبن، از جهت تجربه مکتب دارن. ما متاسفانه ما مکتب نگذاشتیم، مکتب نداریم، مکتب سینما. و یگانه برده که ما داریم، ما یک گروهیم و ما یک جاییم و خیلی که همون یک وی بابامون هست وقتی یک مشت میشوی هیچ کس تو رو شکسته نمیتونه. تمام موفقیت ما همین بود که ما یک گروه بودیم. ما نتیجه همه همین
муваффақиятҳоро дар ҳамин мебинем ки мо як гурӯҳем ва мо дар якҷоягӣ бисёр кор карда метавонем. ҳақ будам гуфтам ки шумо гарчанде ҷавон набошед, ҳунармандони асил ҳастед ки новаста аз шароит шумо яъне эҷод кардед, муаррифӣ кардед ва тавонистед ва миллатро муаррифӣ кардед. Некрӯз, биёед бо шумо суҳбат кунем ки дар оянда шумо чӣ нақшаҳо доред пас аз гирифтани чунин шоҳҷоизаҳо? яъне филмҳои фестивалӣ бештар дар назар аст ё филмҳои барои мардуми omma, филмҳои бозорӣ? нақшаи мақсади бузургама гап занам ё ки майдакаша? Биёед аз хурдаш шурӯъ кунем. аз хурдаш ҳамон ки кор кардан лозим. Бояд синамои тоҷика боло бардорем. ва вақте ки филми Сарбор дар 3 ҷашнвора озмун 5 ҷоиза ба даст гирифт ва 3таи он ҳам беҳтарин филм буд, ин барои ҳама мо ки аксарияти синамогарони хориҷӣ ба яъне ки Ӯзбекистону Қазоқистону Қирғизистонро мешиносем, рафтор дорем, барои онҳо як ҳолати шокӣ буд ки яъне ки онҳо худашон чиз намекарданд, барои онҳо шароити хубтар доштанд, онҳо дастгирӣ бештар доранд, аммо филм корашро кард. Филм корашро кард. Дар масъалаи нақшаҳо ҳамин аст, нақшаҳо кор карданд. дар аввал шумо савол додед ки барои чӣ филм соҳиби ҷоиза шуд, яъне ки барои чӣ қадрдонӣ шуд. Филм дард дорад. вақте ки филмро тамошо мекунед, ман бовар дорам ҳар одаме ки эҳсос дорад, дил дорад, ашкаш пайдо мешавад. ҳар одам дар чанд ҷои филм. барои ҳамин бояд мушкилия гуфтан лозим аст. дар синамо бояд аз мушкилӣ гап зад ки он ҳалли худаша пайдо кунад. шумо аз тариқи синамо нишон медиҳед ва дигарон аз синамои шумо тамошо карда ислоҳ мешавад ҷомеа. бошад ки мехе бошад. Мешавад дунё ба умед аст. барномаи Нурафкан низ минбари шумо синамогарон аст ва ҳар чӣ ки хоҳед озодбаёнӣ кунед. марҳамат. ин лаҳза суоли охирини ман ба манзар аст ки мо чӣ тавре ки гуфтем Саодат Сафарова нақши аввалинаш буд ки соҳиби ҷоиза гардид ва ҳамчун коргардон гӯем филми аввалини манзар буд ки соҳиби ҷоиза гардид. дуруст аст? яъне ҳамчун коргардон аввалин фаъолияти шумо буд? бале, ман вақте ки дар чанд филмҳо ҳамчун коргардони дуюм кор мекардам, вақте ки ҳар сценарие ки мо мехондем, ҳар шахс ба таври худаш мебина. вақте ки рӯи навор мерафтем, мо баъзан саҳнаҳое мешид ки ма наметонистам розӣ бошам ва мегуфтам охи бояд ин хел нашава, ман ин хел мехостам, аммо коргардон ҳақ дошт ки ба диди худаш кор куна. баъди чанд таҷрибаҳои зиёд ки ҳамин чиз бо ман рух медод, ма хулоса кардам ки он чизе ки ман мебинам, он чизе ки ман мехоҳам, ман метавонам худам ин кора метавонам бояд кард. ба ҳамин хотир бозам сабаби асосии студияи Симурғ буд ки имкон фароҳам овард барои мо ҷавонон ва шумо сабки худро, диди худро дар ҳамин филм ҷо кардед. дуруст? дуруст. бале. хуб, ба Абдукарим Ашрафов як савол дигар бидем. шумо оё бовар доштед ки ин филм соҳиби ҷоиза мегардад ва соҳиби ҷоизаи беҳтарин нақши мардона? боварӣ дар чӣ буд? боварӣ ҳамин боварӣ буд ки ман боварӣ дар бачаҳо дорам. ҳамин ягон тамом мо тоқа ягон кор кардан наметонем. хушбахтона як хушбахтӣ барои синамои тоҷик аст ки мисоли гап ин бачаҳо ҳозир ҳастанд, ягон кас барои фоидаи худаш, барои манфиати шахсии худашон ягон таимо кор накардем. фақат барои як кори хуб кардан, бозам ҳамон чизе ки ҳамон озодие ки мо мехоҳем, дар чи ҳамон хоҳише ки мо дорем дар филм, чи дар даруни диламон дорем, ҳамон ҳозир манзар гуфт ки як коргардони дими кор мекардам, як баъзе саҳномеш ки ман намехостам, ман мехостам ихе бинам. ҳамон чизе ки мехоҳем бинем мо, ҳамон чиз дар студияи Симурғ Синамо мо ҳамин кардан метавонем ва хушбахтона ҳамин чиз буд, ҳамон чизе ки дар дили мо буд, ҳамин чиз буд ки имрӯз ба ин чизо расидем ва шумо имрӯз мо даъват кардем. дар асл вақте ки мо филма тайёр кардем, ма зиёдтар мегуфтам ки бачаҳо вақте ки тайёр мешавам мебинем, мегузоремш якҷо барои худмон. ма хостам ки як бор санҷам чӣ қадар кор карда метавонем.
аммо имрӯз ма бузурги акай Абдукарим да даст боло мекунам. вақте ки мо филма нахустнамоиш мекардем, ма дар ҳамин фикр будам ки ҳамин арзанда аст барои нахустнамоиш ва акай Абдукарим ҳамавақт мегуфт манзар ин гапа нагӯ ки хафа мешам. аз ягон филми дигар камбудӣ надора, камӣ надора. филм ҳатман корша мекуна. кӯшиш мекарданд ки моро бовар кунонанд ки филм хуб аст ва мо метавонем. эшон дар касби хеш хеле содиқ ҳастанд. барои чӣ? барои ин ки гарчанде дар ин филм нақш бозиданд, боз ҳам продюсер буданд, вале дар ҷашнвора иштирок накарданд. аз чӣ хотир? аз хотире ки дар театр нақш доштанд. аз хотире ки рости гап дуруст, аз хотире ки ҳаму аз 28 ман бояд мерафтам, қатъи қурбони собир чанд ҳунармандони дигар бояд мерафтам. аз ҳамун аз рӯзи сешанбе то рӯзи шанбе 5 рӯз намоиши ман буд дар театр. ман гуфтам ки не, ман намоиш дорам, намерам. Tojikiston Respublikasi Abdukarim Mashrab obrazi. Marhamat. For the best men's role, Abdukarim Mashrab, Tajikistan. Bravo. چون اونجا خیلی هم با حشمت گذشت. ما دیدیم علاقه گزارش هم تیار کردیم و از اون روند خیلی شخصیت های بزرگ بودن اونجا. ژرار دپاردی، دیگر هنرمندانی مشهور. از اون که نرفتید پشیمون نشدید؟ کاش میرفتم. پشیمانی من یگام ذره پشیمون نشدم راستی گپ، چون که در اونجا عبدالکریم دیگه بود و منظر بود که هر دو دادر ما هستن، جایی که یا هستن ما هم هستم. و یک سوالی دیگر در مجموع شما بودید اونجا، یعنی نوار شما رو تماشا کردن. بله بله. جایزه ها مبلغ داشتن؟ جایزه ها البته داشتن، مبلغ داشتن، دارند. حالا ما در دستمون نرسیده است، امید داریم که روزه میرسه. همون احساسی که شما رو دعوت کردن تاجیکستان گفتن و جایزه رو هنرمند مشهور فرانسه گوییم یا دنیا گوییم ژرار دپاردی و شما داد، چه احساس بود؟ من نمیدونم، منظر بخشش من باید منظر جواب میداد، لیکن یک چیز دیگر است. شما ویدیو رو تماشا کردین نه همون پارچه را؟ من نمیدونم منظر در همون لحظه اگر دیده باشید یا که اصلا احساس نداشت یا که پوری احساس بود، برای که وقتی که ژرار حتی سلام نکرد، شوکه شده بود. بله وقتی که ژرار دپارده میورد این دیگر حتی نگاه نمیکرد به طرف ژرار دپارده. و ببینید یک چیز دیگر است که در اگر شنیده باشه در اونجا یک صدا میبرد تاجیکستان و منظر راست به طرف صدا که در اونجا هنرمندای ما دلیگاسیون تاجیک فیلم رفته بودن، راست به همونجا نگاه کرده، یعنی که دو سه بار تعظیم کرده بود. تو کدام درجه حتی به ژرار دپارده نگاه نکرده بود. اول اینکه اون احساس هوزی نمیتونی بیان کرده، نشون داده نمیتونی دیگر. او احساسی بود که همون زمان همونجا پیدا شد، حتی یاد آورده نمیتونم. اولین بار وقتی که سه زبان قطعی گپ میزدن، ما اول اول زبان ازبکی گپ میزدن، ما عبدالکریم میگفتم چی میگن. خب در اول چند کسا را معرفی کردن، دیپلم کیم چیزا دادن. همه در پشت صحنه وقتی تمامی گروه بود از تمامی دولت، یا خیلیش میبینی حتی دیگر نمیتونه راست ایستاده میشینه و همه وقت از خورسندی از هیجان که میگیریم نمیگیریم همه انتظار. خوب دیگه عبدالکریم دست مرا آروم میکرد، ما عبدالکریم و همه وقت عبدالکریم میگفتم که نمیشنه اون چیز، چون ما در پس صحنه بودیم، کلانکا طرفی پیش بود، آواز عموما شنیده نمیشد. یکم بار فقط تاجیکستان شنویدم، بچه ها گفتن راو، خوب برآمدم. حتی در نوار هست که ما دیپلم میگیریم میام نگاه میکنیم که برای چی بود. اولین نقش مردانه را برای اکای عبدالکریم دادن. وقتی که یکم بار گرفتم ما آرام خوب رفتم. هر یکی آنها قطعی ما حتی میخواستم لوک بسان قطعی رسم گیرم، آنها قطعی خوب سلام کردم، دستاشون فشردم، همه چیز یادم هست. و وقتی دویم بار آمدیم الکی زمان رسید که جایزه ها در حد آخر آمده بود. وقتی که شاه جایزه گفتن
аввал дута ровӣ байни худ шӯхӣ мекарданд ки франсия ба фикри ту куҷо аст? ин мегуфт франсия, не мегуфт. Ин мегуфт германия, мегуфт не. испания, не. япония, не. пас куҷо? اون زمان احساس بلند شدن میگرفت. وقتی که تاجیکستان گفت، وقتی که جایزه را میگرفتم، تمام دلیگاتسیای تاجیکستان در اونجا حضور داشتند، به خصوص استادای ما بودن. وقتی که همه از جایش خست، آواز بلند شد، ما همونو را دیدم. به همون خاطر ما دیگر نتونستم خوب یعنی خیلی شوکی شدید؟ خیلی در حالت شوکی هم بودیم در حقیقت. اعضای جوری بعد چند دقیقه اومد یک با ما سلام کرد، تبریک کردن، عکس گرفتن، صحبت کردن. سلامت باشید. و خیلی هم امروز باعث سرفرازی و باعث افتخار است که سینمای تاجیک یعنی رشد میکند، یعنی در برابر مؤسسه دولتی تاجیک فیلم و همین گونه استودیوهای هستند که یعنی برای رشد سینمای ملی یعنی قدم های استوار گذاشته ایستادند و ما باوری داریم که استودیوی سیمرغ همین گونه قدم به قدم، لحظه به لحظه به سوی پیش یعنی می رود و باز هم به دستاوردهای زیاد نویل می گردد. البته این هم نیتی است، هم باوری است از این بچه‌هایی که تا این زمان کار کردند و به دستاوردها نویل گردیدند. ما باز هم به شما موفقیت تمنا میکنیم. ما از شما امیدهای زیاد داریم و برایتان همیشه به پیش رفتن رو تمنا میکنیم. تمری همت ببندید و برای رشد ساحه خویش یعنی فعالیتی با ثمر کنید. سلامت باشید. سلامت باشید. خب ما هم سپاس خود رو به تمام گروهی بچه‌هایی که اینجا کار میکنن میرسونیم، به خصوص بچه‌های پس پرده و با تمام بچه‌هایی که در فیلمی ما سهم گذاشتن. هر کسی که یک قدم به خاطر ساخته شدن فیلم سربار مانده است سپاسگزاریم و با کل تماشابینان این برنامه سپاسگزاری خود را میرسونیم. با سرپرستان ما سپاس خصوصی خود را با اکای عبدالکریم مشربوف برای باوریشان میرسونم. سپاسگزاری با راهبریت تلویزیون سینما. خوب با هر یکی شما سلامت باشین. هموطنان عزیز، ما در برابر آنی که فیلم‌آفران هر روز برای ما جایزه ها میارن، یعنی برای هر یک ما جایزه میارن، این افتخار ملت است. ما از شما نیز یعنی امیدوار هستیم و هر کسی که در هر جای فعالیت نمیکنه تمنا میکنیم که یعنی با سری بلند به وطن برگردند و صاحب بهترین جایزه ها بگردند. برایتان موفقیت تمنا میکنیم. این بود برنامه نورافکن. بله، خانه آباد و سر بلند باشید و همیشه دوستدار فرهنگ و هنری اصیل باشید. خیر.